салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали фикри шумо, канали Акои Ҳусейн. имрӯз аэропорти Калцо омадем, бо нархҳои билет шуморо шинос мекунем. худи аэропорт чӣ гапу хабаро. видеои то охир тамошо кунед. пеш аз тамошои видео дӯстон лайк, комментария, ягон видео поделиться кунед имо ва ватсап ва ҳама дӯстро хитом ба ки мо приятно шавад дӯстон. вақте ки шумо поделиться мекунед, лайк мемонед, комментария менависед, видео бисёртар просмотр мегирад. ва лайк мондан бепул дӯстони азиз, бепул. барои ҳамин шумоам моя поддержка кунед, моям поддержкаи шумо ба суханози Акои Ҳусейн метем. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, кулли подписчикони азиз. чӣ хеле ки мебинед, мо бо бародари азизи қадрдон, бародари гӯем ба қадри одам мерасанд, ба қадри инсоният мерасанд, Равшан бародара каналашон ва телеграм каналашон дар зери навор мешавад. бо агар ватсаби ман дар зери навор мешавад, ватсабашон агар лозим шавад, худо хоҳад, агар дар соҳаи бизнес шумо мехоҳед оптон бор харед, инкас электроника, тамоми таҷҳизотҳои телефонӣ бо нархи арзон барои магазинатон, бо нархи арзон гирифта, худо хоҳад иншоалло метавонед ки бизнес сар кунед. касое ки мисол магазин доред, метавонед дар магазинтон боз менютон мақсад тавара количество зиёдтар кунед. мисол ин чизо метавонед дар ҳамин кас харидорӣ кунед. таҷҳизотҳои телефон тамоми аз чихол зарядник сар карда. худо хоҳад бо подробнатар дар ватсаби ман нависед. ман дар бораи ин кас худо хоҳад маълумот метавонам. шахсияте ки дар мобайни 6-7 моҳ валберес, азон, боз авито, тамоми ҳамин ози бизнеса гӯем ҳамин нозикоша медонанд ва одамое ки нағз мисол худо хоҳад иншоалло бо мо ташкил мекунем. омӯхтан мехоҳед, дар ин бора мо навор мекунем. касое ки омӯхтан мехоҳед, мо дарси ин одамо ташкил мекунем. худо хоҳад дар шаҳри Екатеринбург якунин блогере ки мисол ҳамин соҳиби бизнеса ба дараҷаҳош медонанд. бародари ман, додари ман Равшанҷон хело инсони хуб ҳастанд. ва чӣ хеле ки мебинем, мо дар аэропорти шаҳри Екатеринбург Калсова қарор дорем. нархҳои билет бародари азиз, Екатеринбург Хуҷанд аз 15 000 сар мешавад то 15 500. душанбе 16 500. бо подробнатар ватсаби ман мешавад. внутренни Россия нархҳои арзон кати ёфта метавонад билетҳои аз Екатеринбург Москва, аз Москва ба Екатеринбург, Сургут Хуҷанд, Хуҷанд Сургут, Тюмень Хуҷанд, тамоми Россия. иншоалло бо ватсаби мо дар зери навор мешавад. боз дар онҷо подробна маълумота барои шумо дода мерасонем. номерои ватсап поён ба канали бародари мо дар Равшан дар бораи бизнес. худо хоҳад фақат бизнеса. бародари азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам лайк поделиться кунед ва бародарои тоҷика даъват мекунам ки каме ҳам бошад дар ками бизнес ба худатон аҳамият диҳед. кори стройка мо намегӯем ки кори ва мисол ганда намегӯем. худо хоҳад аз стройка ба бизнес биёед. каме ҳам бошад, ҳам стройкетон набинед, ҳам авиатаба ягон зарядник, ягон телефон бинед, чӣ хел мешавад. худо хоҳад дидед ки аз авито шумо даромад гирифтед 20 000 ё 10 000, уже период шумо источник доходатона зиёд кунед. бародари азиз, мо манавзед мошин ба гуфта омадем, гап зада омадем. источник дохода мисол бисёри бародарам ки савол шад, источник доход дар чанд тараф пул гиред, даромад гиред аз чанд тараф. як подработка дар инҷа ёвед, як подработка дар инҷа, охир биёед бизнес ба худатон тед. ҳамин бизнес баракаташ дигар. дар қадим аён омадагааст ки пайғамбарон дар бизнес ба мисол соҳаи савдо буданд. ин баракаи зиёд. худо хоҳад даъват мекунем, худо хоҳад бизнеса оғоз кунем. дӯстони азиз, нашода мукам так бизнес ман худам читиям, намшад маълумотиям. телеграм канали ман ҳаст дӯстон, телеграм канал мо ҳаст. медарои ссилкаш дар описание, дар комментария мешавад. нархҳои оптума бинед, анализ кунед. агар нархҳои оптуми мо мақбул шавад, шумо ба медарои ду аз амуҷа баъзо заказ кардан мегиред. чиза аз 10 000 боло ба дӯстони азиз. мисол 2 дон наушник, 2 дон зарядник, 2 дон фен, 2 дон ҳамин чизо як ассортимент мегиред. 8-10 намуд чиз мегиред, авито мемонед. мисол наушникҳо например 1200 рубл месад, шумо 2200 баъзо фурӯхта метавонед. 1000 рубл аз якташ фоида. ман худам авитова ҳар рӯз 5-6 заказам аст. 5-6 000 чиста аз авито. баъд вайлбрис аз она лучи негамам, чунки унҷа ҳар рӯз заказ ҳаст уже. барои ҳамин касоне ки бизнес ки нав заниматсия мекардани, телеграм канал мо дарояд чизи интересни бошад, заказ кунед. любой ҷои Россия мефисонем, через ДЭК, почта Россия, Екатеринбурга бошед, биёед
аз офиси моям гирифта метавонед. Адрес шо офисшон? Адрес Студенческая 49. Агар мисол магазинтон бошад, чихол, зарядник, наушник, кабел, мабел, хеҷ сода кор бошад, аз 40 рубл сар шудагӣ, аз 40 рубл, ами кабел, мабело 40-50 рубл, чихоло 70-80 100 рубл, ами хеҷ нархош. Бо чӣ мегӯем дӯстон? Ҳаминда? канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Агар ҳар яки мо дар фикри як ободӣ ҳамватан, ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем, иншоалло ҳамамон обод мешавем. Бизнеса сар кунед, ҳаракат кунед, фикратон кор кунад, калатон кор кунад, на ин ки дасту панҷа. ха бародари азиз, ҳаракат кунед, бизнес ба биёд иншоалло. ободии ҳар як ҳамватана мехоҳем, ободии ватана мехоҳем ба пеш Тоҷикистон. занги шуморо интизор ҳастем.